бисёриҳо аз мо мепурсанд, методикаи шумо бо чӣ фарқ мекунад? худи ҳозир шумо ҷавобашро мефаҳмед. Якум ин ки ҳазорҳо донишҷуёни мо ба воситаи ин аудиокурсамон бо забонҳои англисӣ ва русӣ озодона сӯҳбат мекунанд, ба мисли Масъуд, Ислом, Абдуназар, Мустафо, Исмоил ва ҳазорҳо забономӯзони дигар. Инҳо исбот мекунанд ки методикаи мо дар ҳақиқат кор мекунад. Дуюм, мо ду унсури муҳимро пешкаш мекунем: хондан ва гӯш кардан. Танҳо ба воситаи ин ду унсур хотираи шумо забонро тезтар қабул мекунад. Ва аудиокурсе ки мо барои шумо сохтаем маҳз барои ҳамин аст, то шумо дар давоми 6 моҳ бо забони интихоб кардаатон озодона сӯҳбат кунед. ҳазорҳо нафар аллакай натиҷа гирифтанд. Акнун навбати шумост. Танҳо ба воситаи гӯш кардан ва хондан дар давоми 6 моҳ бо забони русӣ ва англисӣ озодона сӯҳбат кунед. Барои фармоиши аудиокурс дар инстаграми мо дархост гузоред ва тахфифи махсусро ба даст оред.